Президенти ИМА Дональд Трамп роҳбарони Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистонро ба нишасти Осиёи Марказӣ ИМА дар формати 35+1 даъват кардааст. Ин мулоқот рӯзи 6 ноябр дар Вашингтон баргузор хоҳад шуд. Ин дуввумин нишасти сарони давлатҳо дар ин формат хоҳад буд. Нахустин мулоқот соли 2023 дар Нью-Йорк дар Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид баргузор шуда буд, ки он вақт президенти ИМА Ҷо Байден буд. Если в 18-м, 24 19 миллиардов долларов, в 25-м, 35-м 110, 105 миллиардов долларов. 105 billion US dollars. 105 billion, that's not bad. That's worth a 5-minute meeting, right? You agree? ба гуфтаи таҳлилгарон, дар пасманзари мулоқотҳои ахири президенти Амрико бо роҳбарони Осиёи Марказӣ дар Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, фаъолшавии Трамп нисбат ба кишварҳои минтақа пеш аз ҳама бо таваҷҷӯҳи иқтисодӣ ва манфиат ба захираҳои табиӣ ва маъданҳои арзишманд вобаста аст, чизе ки комилан ба шиёри асосии раёсати ӯ, бозгардондани қудрати иқтисодии Амрико мутобиқ меояд. ба иттилои манбаъҳои амрикоӣ, барои омодагӣ ба нишаст рӯзи 26 октябр ду намояндаи баландпояи вазорати хориҷии ИМА Серҷио Гор ва Кристофер Ландау бояд ба минтақа биёянд. онҳо масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду ҷонибаро баррасӣ хоҳанд кард. тибқи иттилои расонаҳои амрикоӣ бо истинод ба манбаъҳо дар Вашингтон, ИМА талошҳояшро барои дастрасии васеъ ба захираҳои муҳими маъдании кишварҳои Осиёи Марказӣ ва маҳдуд кардани нуфузи Русия ва Чин дар ин минтақа идома хоҳад дод. дар навбати худ кишварҳои минтақа умед доранд, ки аз ИМА сармоягузории бештар ба бахшҳои муҳими иқтисодӣ ва дастрасии фарохтар ба технологияҳо ба даст оранд, мегӯяд коршиноси умури Осиёи Марказӣ Аркадий Дубнов. Регион интересен тем, что находится на стыке стран Европы и Азии. И в этом случае в плане логистики, транспортной, в плане, так сказать, транспортировки энергоресурсов очень регион выгоден внешним игрокам. дар ҳамин ҳол Русия алайҳи фаъолшавии аз ҳад зиёди Трамп дар Осиёи Марказӣ вокуниши шадид нишон дод. Запад пытается использовать не столько для взаимовыгодного сотрудничества, сколько для отрыва этих стран от Российской Федерации. Вот такие тенденции мы будем всеми имеющимися возможностями, дипломатическими, политическими, экономическими, конечно, пресекать. изҳор дошт вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров дар нишасти матбуотии анҷоми конфронси байналмилалии сеюми амнияти Авроосиё дар Минск. нозирон мегӯянд, ки роҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар чунин вазъият хандаовар менамоянд, вақте қудратҳои бузург барои назорати онҳо чун ба сари колонияҳо, ки истиқлол надоранд, рақобат мекунанд. ҷалби таваҷҷӯҳи Трамп ҳадафи ҳамаи 5 кишвар шудааст, ҳарчанд дар сатҳҳои гуногун. то имрӯз ягон президенти Амрико ҳанӯз ба Осиёи Марказӣ сафар накардааст ва Трамп метавонад аввалин нафаре бошад, ки чунин кунад. аммо дар кохи сафед тасмим гирифтанд масъалаи сиёсиро амалгароёна ҳал кунанд. ба ҷои сафар ба як ё ду кишвар, ҳамаи саронро якбора ба Вашингтон даъват намуданд, то ба қавли як филми машҳур зани дӯстдоштаро ҷудо накунанд. бо шӯхӣ қайд мекунад коршинос Аркадий Дубнов. Я поздравляю вас с такой глубокой выступлением сегодня утром на сессии Организации Объединенных Наций. Это было просто феноменально. По всем вопросам вы точки поставили. Я еще раз повторяю, вы как никто достойны Нобелевской премии. Мы это говорим.